мутаассифона имрӯз ҳам намояндагии ширкати ҳавоии Fly Dubai дар шаҳри Душанбе фаъол нест. вале субҳи имрӯз вақте ба агентии ҳавонавардии Тоҷикистон рафтем, муовини аввали раиси ин агентӣ Азиз Набизода дар суҳбат бо мо гуфт, ки шоми дирӯз ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ аз паншавии бемории COVID-19 тасмим гирифт, ки ба самти Дубай ва ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон иҷозаи парвоз дода шавад. Ба гуфтаи Азиз Набизода, ин ду ширкат, яъне ширкати Ӯзбекистон ҳавои юлларӣ ва Fly Dubai тасмим гирифтанд тамоми муқаррароти ҷадиди ИКАО, созмони ҷаҳонии ҳавонавардӣ, дар робита ба интиқоли мусофирон дар ҳолати пандемияро риоя кунанд. яъне онҳо розӣ шуданд, ки ба дохили ҳавопаймо танҳо мусофироне иҷозаи вуруд дода мешаванд, ки аз ташхиси COVID-19 гузаштаанд ва саломатиашон хуб аст, ва ҳамчунин онҳо дар дохили ҳавопаймо бо риояи фосилаи иҷтимоӣ, яъне як курсӣ дар миён холӣ метавонанд нишаста бошанд. ва ҳамчунин пешниҳод шудааст, ки мусофир бояд ҳадди ақал бо боғоҷи камтар дохили ҳавопаймо бинишинад.